салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ ки дар пахши мустақим тақдиматон мешавад. имрӯз 21 феврал атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. волидони ду наваскар дар суғд иддао доранд ки фарзандони донишҷӯяшонро бо роҳҳои ғайриқонунӣ ба хизмати аскарӣ бурдаанд. чун пули договору нормально мегирам, ну охир ҳамиҳошу пешгӯӣ намекунам ҳамаҳо. созмони Freedom House мегӯяд ҳукумати Тоҷикистон мухолифин ва хешовандонашонро дар саросари олам таъқиб мекунад. бародарои ман ки ноболиғ буданд, оно ба Аврупо омаданд, онҳо низ дар ин лист ҳастанд. ва ба қавли раҳбари гумрук дар Тоҷикистон танҳо телефонҳои хомӯш карда мешаванд ки қочоқӣ ба кишвар оварда шудаанд. пайвандони ду ҷавони донишҷӯ аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иддао доранд ки фарзандонашонро ғайриқонунӣ ба аскарӣ бурданд. Шарифҷон Шарипов ва Шавкатҷон Олимов ҳарду дар соли дуввуми донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон таҳсил мекарданд. ба қавли наздикони онҳо дар давати тирамоҳии соли 2023 ноогоҳона ба комиссарияти ҳарбӣ бурда шуданд ва пас он фаҳмиданд ки аз донишгоҳ ихроҷ гардиданд. раёсати донишгоҳ далелҳои ихроҷро пешниҳод кардааст, вале волидон инро қабул надоранд ва ба мақомоти ҳуқуқӣ муроҷиат карданд. ҷузъиёти онро ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ пешниҳод мекунад. мухбира Шарипова ва Маҳбуба Солиева модарони ду навсарбоз 3 моҳ боз талош доранд фарзандонашонро аз хидмати ҳарбӣ бозпас гиранду ба идомаи таҳсилашон вогузор созанд. ба гуфтаи онҳо, Шарифҷон Шарипов ва Шавкатҷон Олимов дар соли дуюми таҳсил дар риштаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ба таври ногаҳонӣ аз донишгоҳ ихроҷ гардида ва ба хидмати аскарӣ ҷалб гардиданд. ба иддаои модарон, мақомоти ҳарбӣ фарзандашонро иҷборӣ ба аскарӣ бурдааст. дасташ гипсанда буд, ин вайба рафта справкаоша додагӣ деканба, маълимаш медонад, ҳамаша вай кадагию кун тасдиқ кадагӣ небде, журналба ҳами ини справкашам қайд накада, вай кадагӣ ҳамо НБА мӯл кадагӣ. 3 ноябр буд, рӯзи бегони рӯз буд. писарам дарс омад, анҷомаш кашид, берим рафт кӯчва. кӯча хабар омад ки Шавкат акаму қабда бурафсетамада ко гуфта хабар овард бачаҳо. ин ду навсарбоз аз маҳаллаи Пуличиқури ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳастанд ва дар як гурӯҳ таҳсил доштанд. ба қавли модарон, ҳардуи донишҷӯ ва аҳли хонавода то лаҳзаи бурдан ба комиссарияти ҳарбӣ аз фармоиши ректори донишгоҳ барои ихроҷ огоҳ набуданд. дар чунин ранг гирифтани ҳолат омӯзгоронро айбдор месозанд ва рафтори онҳоро хилофи қонун медонанд. 20 октябр бале қабул шуд аз фармоиши ректор оди хориҷ намуданд, лекин то санаи 3 ноябр на декани факултет, на сарпарасти гурӯҳ ягон нафар нусхаи фармоиш, яъне иқтибос аз фармоиши ректорро ба худи Шарифҷон Шарипов ва ё ин ки падару модар волидани ӯ дастрас накарданд. чун пули договору нормально мегирам, ну охир ҳамиҳошу пешгӯӣ намекунам ҳамаҳо. бинобар он ки ӯ донишҷӯ буд, ӯ ҳуқуқ барои ба таъхир андохтани муҳлати хизмат ҳуқуқ дошт ва бинобар ҳамин худи донишҷӯ бо ҳамроҳи падараш ва адвокат ба суди шаҳри Хуҷанд аз болои фармони мазкур бо мавриди баҳс қарор додани ин фармон муроҷиат намуданд. дар ҷавоби расмии ректори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон навишта шудааст ки Шарифҷон Шарипов ҳамагӣ 63 соати нимсолаи аввалии курси дуюмиаш дар дарсҳо иштирок накардааст. мувофиқи низомномаи вазорати маориф ва илм, агар донишҷӯ беш аз 48 соат бесабабҳои узрнок дар дарсҳо иштирок накунад, номи ӯ дар рӯйхати хориҷшавандаҳо қарор мегирад. дар ҳамин ҳол, тибқи системаи ҷойдошта, ин соатҳои ғоибиро тариқи сабақгардони донишҷӯ метавонад ҷуброн намояд. аммо ба иддаои донишгоҳ, чунин кӯшишҳо аз тарафи донишҷӯ анҷом дода нашудааст ва маълумотномаи тиббӣ ҳам сари вақт дастрас нагардидааст. фармоиши ихроҷи Шавкатҷон Олимов низ дар як рӯз бо ҳамдарсаш Шарифҷон Шарипов содир шудааст ва сабаби асосии ин ҳолат дарсшикании барзиёд гуфта мешавад. ҳомиёни ҳуқуқ бо дархости волидайни донишҷӯи ба аскарӣ сафарбар шуда баҳсро ба додгоҳ кашонданд, вале ҷавоби ғайриқаноатбахш гирифтанд.
حالا والدین و حامیان حقوق میخواهند این بحث را به زینه‌های بالای دادگاه برند تا بهای واقعی حقوقی به دست آورند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهری خوجند. رو میاریم به موضوعهای دیگر. آخر هفته گذشته تاجیکستان با قطر استرداد جنایتکاران را مطرح نمود. این موضوع ضمن سفر دوستان کل یوسف رحمان با همتای قطریش در دوحه بررسی شد. این در حالی است که طبق اطلاع رسمی در یک سال گذشته با درخواست تاجیکستان 10 نفر از خارجه به کشور استرداد شده است. و اخیراً سازمان جهانی خانه آزادی تاجیکستان را در روی خط دولت‌های شامل کرده است که منتقدانش را در خارج تعقیب می‌کند. میرزا نبی خالقزاد گزارش می‌دهد. سازمان جهانی خانه آزادی فریدم هاوس در یک گزارش خود کشورهایی را نام برده است که مقامات آنها مخالفان خود را در خارج در کشور سوم هم شکار می‌کنند. از سال 2014 تا 2023 فریدم هاوس در مجموع 1034 حادثه تعقیب فراملی را ثبت کرده است که از جانب حکومت‌های 44 کشور در قلمرو 100 کشور خارجی صادر شده است. از روی شماره عمومی سرکوب‌ها در پنجگانه اول حکومت چین، ترکیه، تاجیکستان، روسیه و مصر قرار گرفتند. حامیان حقوق بر اینند که کشورهای خودکامه شوروی سابق یک بایگانی عمومی افراد مورد پیگرد را تشکیل کردند. تعقیب و سرکوب‌های فراملی تهدید مستقیم به امنیت داخلی و بین المللی است و جامعه‌های دموکراتی باید برای حل فوری این مشکل یک جای کار کنند. وقت دولت‌های خودکامه برای ترساندن و یا تعقیب مخالفانشان در بیرون از قلمروهایشان دست به کار می‌شوند، این تعقیب فراملی است. تعقیب و سرکوب‌های فراملی تهدید مستقیم به امنیت داخلی و بین المللی است و جامعه‌های دموکراتی باید برای حل فوری این مشکل یک جای کار کنند. سازمان فریدم هاوس می نویسد ما جهانی را قبول کرده نمی توانیم که در آنجا برای روزنامه‌نگاران، فعالان و دیگر آدمانی که رژیم های سرکوبگر را تنقید می کنند پناهگاه امن موجود نباشد. قابل ذکر است که قبلا دادستانی کل تاجیکستان معلومات تحقیقاتی را تصدیق کرد و گفت در سال گذشته بیش از 200 شهروند تاجیکستان با درخواست آنها استرداد شدند. نشریه مدیا زانا نیز با انجام یک تحقیقات میگوید مخزن جستجو یا روی خط پیگرد وزارت کارهای داخلی روسیه 10 سیاستمدار و منصبداران کشورهای گوناگون را فرا گرفته است. مدیا زانا تمام کارت‌های مورد جستجو را آموخته ترکیب ملی افراد مورد جستجو را معین کرد. از کشورهای آسیای مرکزی به 10 نفر تحت پیگرد شهروندان ازبکستان و تاجیکستان و قرقیزستان شامل هستند. در همین حال اکثر کل ساکنان آسیای مرکزی که روسیه در فهرست جستجو جای داده است در وطنشان نیز تحت پیگرد قرار دارند. احساس می‌کردم که در روسیه و کشورهای سابق شوروی در تعقیب باشم. آنچه که مرا به تعجب انداخت این بود که مثلا برادرای من که نابالغ بودن اونا به اروپا آمدن، اونا نیز در این لیست هستند و خیلی از کسای دیگر مثلا مادرم و کسایی که اصلا فعالیت‌های سیاسی نداشتن همه در این اسپیسکه هستند. در سال 2022 شماره افرادی از خارج به تاجیکستان اخراج شده از 100 نفر کمتر بود. در بین آنها نام‌های منتقدان و مخالفان حکومت تاجیکستان به چشم می‌خورند. 3 فعال بلال قربانعلیف، عبدالله شمس‌الدین و نظام‌الدین نصرالدینوف را کشورهای اروپایی به دست مقامات تاجیکستان دادند. شما برنامه اخباری رادیو آزادی رو تماشا دارید. ماهای اخیر مسئله ثبت ایمیل و پرداخت بوج گمرکی برای تلفن ها به موضوع بحث در تاجیکستان تبدیل شده است. خدمات گمرک میگوید تلفن و هر دستگاه های دیگری که با سیم کارت کار میکنند هنگام آوردن به کشور
бояд дар нуқтаҳои гумрукӣ сабти ном карда шавад, вагарна қочоқӣ ба ҳисоб мераванд. ҳоло маълум нест дар мағозаву бозорҳои Тоҷикистон чӣ миқдор телефонҳои бидуни расмиёти гумрукӣ ба савдо гузошта шуда ва аз кадом роҳ онҳо вориди бозори кишвар гардиданд. аммо чизе ки ҳоло бештар боиси нигаронии сокинон шудааст, ин бо нархи гарон дастрас намудани телефонҳои мобилӣ аст. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон Бароди Юсуфӣ ва Сарвинози Рӯҳулло. раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон дуздона ё қочоқӣ ба кишвар овардани телефонҳои мобилиро то замони ҳатмӣ шудани сабти номи онҳо тасдиқ кард. Хуршед Каримзода гуфт, мушкили сабт шудани ин телефонҳоро мебоист худи тоҷирон ҳал мекарданд. раҳбари гумрук ин матлабро дар ҷавоб ба суоле дар нишасти хабарии ниҳодии зери раҳбарияш баён дошт. аксари ҳолат ба таври қочоқ меомад ё ки меовардан ворид мекардан намедонам баъди ба қайдгирӣ сар шудан хайр ҳамон мағозаҳо ҳамон бигӯем шахсҳои алоҳидае ки ба воридоти ин намуди молҳо бигӯем машғул буданд ва бақия доштанд дар худшон ина бояд худи ҳамонҳо ба расмият медароварданд. хадамоти гумрук дар 11 моҳи соли гузашта 223 телефони қочоқиро ошкор кардааст. Хуршед Каримзода гуфт, ҳадафи аслии сабти номи ҳатмии телефонҳои мобилӣ ҷилавгирӣ аз қочоқ аст. ҳарчанд ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ҳадаф зери назорат доштани воситаҳои алоқаи шаҳрвандон аст. тоҷирони телефонҳо мегӯянд, дар сурати пардохтани боҷи гумрукӣ ва сабти номи ҳатмӣ нархи телефонҳо болотар меравад. масалан 2000 сомон бошад 260 чанд сомон 267 сомон ҳамон налогиш қатъи ҳам боҷи гумрукиш ҳамаш қатъи хизматрасониш мешавад. 2260 2270 сомон мешавад. 300 сомон хай бад зиёд шуда мақсад. харидорон шикоят мекунанд, ки тоҷирон молеро мефурӯшанд, ки боҷи гумрукиаш пардохт нашудааст ва маблағи изофии сабти номро низ аз онҳо мегиранд. онҳое ки барои худ аз сафари хориҷӣ телефон меоранд, шикоят мекунанд, ки мақомот дар гузаргоҳҳои гумрукӣ онҳоро огоҳ накардаанд. телефони ман ҳамҷа гуфтаазнус моҳи октябр буд омадам дар чияни нагуфтем моҳи ноябр омадем бидаям чинда бояд дар аэропортҳо чӣ мекардем мақсад регистратсия ҳамҷура мегуфтанд мо ягон кас нагуфт ки чи ягон нафарам набудам хеле корро бояд мекард мо гузаштем омадем баъди ҳами як ҳафта 2 ҳафта телефону маҳкам чи баъд рафтем бояд хеле чиш накам гуфтам эҳтимол як ела мешава ягон чи нашид баъд рафтем пулша спурдем 390 сомон баъд спурдем. коршиносони фановариҳои навин бар инанд, ки лаҳзаи фаъол шудани телефон ва пайвастан ба оператор сабти номи имейли телефонҳо ба таври худкор сурат мегирад. чӣ гуна мо метавонем ки бисанҷем? пас сакон маҷбур ҳастем ки тариқи ҳамон сомонаи расми IMEI-TJ рақамҳои ҳамин IMEI-ро бояд ки санҷем пеш аз он ки харидорӣ кунем, то ин ки мутмаин шавем ки ҳамин таҷҳизот аллакай ба таври қонунӣ ба Тоҷикистон ворид шудааст ва пас аз он ки шуморо харидорӣ карда ба шабака пайваст мешавед, ягон паёмаки алоҳида намегиред ки боз ба ғайр ази нархе ки шумо аллакай ба фурӯшанда пардохт кардед, боз инчунин нархи боҷи давлатӣ ё ки боҷи гумрукӣ онро низ пардохт кунед гуфт. хадамоти гумрук мегӯяд, барои аз қайди гумрукӣ гузаронидани телефонҳо аз шаҳрвандон 15% нархи мол ҳамчун андоз аз арзиши иловашуда ва $10 хироҷи гумрукӣ ситонида мешавад. ҷустуҷӯи радиои озодӣ нишон дода буд, ки бар иловаи ин 50 сомонӣ маблағи сабти имей ҳам аз сокинон гирифта мешавад. қаблан сабти имей ройгон буд. ҳукумати Тоҷикистон қарори сабти рақами имейи ҳама гуна воситаҳои алоқаи барқӣ ба монанди телефонҳои мобилӣ, планшет ва ноутбукҳоро моҳи март соли 2020 бароварда буд. сабти он дар Тоҷикистон то 29 соли гузашта ҳатмӣ шуд. дар сурати сабт накардани имей, телефон аз сӯи ширкати Net Solutions хомӯш карда мешавад. ширкате ки мақомот моликонашро ошкор намекунанд. дӯстони азиз, барномаи ахбори озодиро ба поён мебарем. ташаккуру беандоза барои ҳамроҳӣ. хабарҳои бештарро чун ҳамеша метавонед дар вебсайтамон ozodi.org дастрас намоед. ҳамчунин саҳифаҳои радиои озодӣ дар фейсбуку, инстаграм ва тиктоку одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. агар хабар ва ё аксу наворид доред, бароямон лутфан фиристед. то дидори навбатӣ, худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.